салом алайкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо 15-16 намуд мошине аст ки бо хоси дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯшии Opel Vectra A мебошад ки соли барори 6995, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, бародаро ягон камбудӣ надорад, просто сум дар кор шидае. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи 5, нархи мошин 25 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 159 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 48 85 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даем мошини фурӯшии Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад, хирошидагӣ дажин надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 43 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 274 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 44 76 75. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшии ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6 2004, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтаринае, мошин состояниш нави бадай, зури бадай мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 25 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 159 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 01 07 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии Mercedes-Benz бошад ки соли барори 6 2003, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст газ заводскои оригинал, салон беҳад тоза, ягон камбудӣ, ягон расход надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 47 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 300 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 37 36 37. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад ки соли барори 6 2007, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст Европа механик, обогрев, климат контрол, монитор камера, тиёмни салон, госномер аделна. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 78 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 498 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 550 72 16 16. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Mercedes-Benz бошад ки соли барори 6 2001, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамош кашидагие. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст рӯшно мошин бе камбудӣ алиш намешавад, бисёри бад ғам натен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 43 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 274 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 18 92 50. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии Opel Astra Ch мебошад ки соли барори 6999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст яксола ҳуҷҷат, айқайд баровардагиаш, транзит, газ надорад, фақат бензин хати гаштагие. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 45 000 сомонӣ. ба рублиозира гардонем 287 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 68 39 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
هشت ماشین فروشی ما دیو نکسی می باشد که سالی برای 6997 ابیای موتوری 1.6 سوزش ورش بنزین گاز коробка передач механика растаможка шидагиай. Дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст рошно мошин любой проверкада тайёрай қатъи усто биёем бинен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 15000 сомонӣ бароблиёзира гардонем 96000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 70 71 62. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. نه ماشین فروشی ما وز 2115 мебошад ки соли барори 2008 объем мотори 1.7 сӯзиши вориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст нозада пусидагӣ надорад, ҳуҷҷатош қоидави яксола танировка то 1 январ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 19500 сомонӣ бароблиёзира гардонем 124000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 11 0094. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯшии мерседес бенз бошад ки соли барори 6998 объем мотори 1.8 сӯзиши вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор 100%, коробка 100%, ходовои 100%, 4 баллон напанав, яксола ҳуҷҷат, салон сияҳ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 59000 сомонӣ бароблиёзира гардонем 376000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 66 21 21. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшии мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6999 объеми мотори 1.6 сӯзиши вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад 4 баллон моҳуҷҷат мотор простой. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 36000 сомонӣ бароблиёзира гардонем 230000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 64 25 34. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшии мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 2002 объеми мотори 1.6 сӯзиши вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст моторш инжектор, баллонош нав, газ, бензин, ходовоиш нағз, кондитсионер дорад я хай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 47000 сомонӣ бароблиёзира гардонем 300000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 96 69 04. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшии мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6996 объеми мотори 1.6 сӯзиши вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, мошин бе камбудӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри бохтар нархи мошин 25000 сомонӣ бароблиёзира гардонем 159000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 008 33 08 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшии мо ваз 2107 мебошад ки соли барори 2006 объеми мотор 06 сӯзиши вориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб қарор дорад, нав ходовои кардагӣ карбуратор. қарор дорад ин мошин дар Тоҷикобод нархи мошин 14000 сомонӣ бароблиёзира гардонем 89000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 936 01 86 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшии мо ваз 2115 мебошад ки соли барори 2005 объеми мотори 1.6 сӯзиши вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст ду баллони нав, аккумулятор нав, мотор нав, задагӣ надорад, срочно сум дар корай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 17000 сомонӣ бароблиёзира гардонем 108000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 71 74 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшии мо BMW 5 серияс мебошад ки соли барори 6998 объеми мотор 2 сӯзиши вориш бензин газ
коробка пейзачаш механика раст тамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст краска нав 4 баллон нав ҳамаш 100% алиш мешавад ба ягон мерседес болои суметм. қарор дорад ин мошин дар шаҳри бохтар нархи мошин 35000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 223000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 65 67 67. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.